ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш ТЧ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки через имо васап ба мо равон кардан. Аз Душанбе ҳастем ва заминҳои фурӯши аз Душанбе дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо хел хонаи фурӯшӣ доред ки замин ё квартира ки мошини фурӯшӣ хоҳед реклама кардан, дар номери имо ватсап рӯй кунед бардони азиз. Мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 158 сомонӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем бардони азиз, агар имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, силкаша гирифта аимо дар имотон падилиса кунед. хела кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. хонаҳои арзон, беҳади бад арзон бисёр дорем. Бегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Ленинский, дар 7 километр ҳисоб меёбад дар Нефтяк. Дӯстони азиз, дар колхози Роҳатӣ, яъне ки участкаи Моичак, дар 5-6 сотик, қариб 7 сотик замин. Дӯстони азиз, 14 хона кардагӣ тайёрай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. хона беҳтарин ремонт кардагӣ бо сифати баланд кардагӣ ҳастай. хонаҳо 6 ба 3 ва 5 ба чанд ҳамихел даронашон калон ҳастай. гирди хона маҳкамай, обсвет ҳастай. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, ҳоҷатхона ҳамаш ҳам қоидавӣ кардагӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. ҳамин хона срочно фурӯхта мешавад. беҳади бад клиент дорам, нарх навошад тоғри нагирифтад. дӯстони азиз, барое ки дар хона расход кардагӣ, ремонт кардагӣ, подвал ҳам дорад, барои ягон банка мондагӣ. дар пешам дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад, беҳтарин кардагӣ. рақамҳои ака дар рӯи экран нишонмай, рақамҳои имо ватсап шунамаст. агар кадом метавонед харидор бошед ва рақамҳои тоҷикистон шо метавонед дигар маълумоти пурашагир қайтон муомилаи хуб мекунанд. обсешам пасини ҳастай. марҳамат. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар меҳрибон. дӯстони азиз, дар кӯчаи Захматобод. ҳамин хел маълумот. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ тайёрай, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни дар даруншон ҳастай. дар берунам аловхона дорад, анҷомхона дорад, ҳоҷатхона ва ҳамон беруниам дорад, обсветш ҳастай. дӯстони азиз, гирди хона маҳкамай, дарахтои мевадиҳам дорад, чӯйлуби ангур, яъне ки решоткаҳои оҳанӣ, сафеди хушрӯ гулкатӣ гирдишам маҳкам ҳастай. дар дуруни хона ҳамаи шароитҳои зиндагиро муҳайё кардагианд. айстрали машина, консил ҳамаш ҳаст. агар нарх навотон агар туғри гира ҳамаша қайтишон ҳисоб мекунанд. рӯи ҳавлии стяжка бетон кардагӣ аст. дарахтои мевадиҳанда, як гала дарахтои мевадиҳанд ки ҳосил доранд, ҳар сол ҳосил метиҳанд. ҳуҷҷатҳошам дӯстони азиз 100% бе ягон камбудия, яъне ки оформил карда метиҳанд. фурӯхта мешавад бо нархи $43,000 бо савдои хубам мешавад. кадоми харидори муомила мекунем гуфтагай. рақамҳои тоҷикистон ва рақамҳои расташон ҳаста, метавонед дигар маълумотша гирем. сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшии қарор дорад дар ноҳияи ёвон, дар қишлоқи гулафшондо, дар бешкапа, поёни савна. дӯстони азиз, 5 сотиқ замина, як хоначаи 5 ба 3 кардагӣ ҳастай ки сохтмонаш нопура ҳастай. обсветаш дар инҷа ҳастай, ҳамсои зиндагӣ кардесанд. лаби роҳи калонда қалода, ҳуҷҷатҳошам 100%. хонаро фақат якта шукатор мекунед, якта дарша мечаспед, медарои зиндагӣ мекунед. ҷош ҷои нағзай, обсветаш ҳастай, ҳамсои зиндагӣ кардесанд. лаби роҳи калонда қарода, срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳошам бе ягон камбудия, нархаш шартномавия. дӯстони азиз, яъне ки бо маслиҳат карда мешавад. рақамҳошо дар поёни видео, агар кадомитон ҳамин трактора хариданӣ бошед, ҷош нағзай гуфтагия, метавонед дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, бо шартномавӣ. агар шумо ҳамин хел хона ё ки замин, квартира, мошин доред бардони азиз, дар номерои ватсап имо рӯй кунед. мо ранги нами акао ҳамаша реклама карда дар видеои оянда мепартоем. видеонавора то охираш тамошо кунед, лайкотонро фаромӯш накунед. чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментари нависед, мо обязательно ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем баъд ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ҷамоати озодагӣ, дар деҳаи авангард. дӯстони азиз, дар 10 сотиқ замин 8 дар хона, яъне ки хонаҳои поён, қати хонаҳои боло ҳамаш ҳасоб 8 дар хона мешавад. 8 дар хона 10 сотиқ. аловхона дорад, ошхона дорад, ҳоҷатхона, ҳаммом, берунӣ ва дигар шамаса чӯйлуби ангур, дарахтҳои мевадиҳанда. барои хона стяжка кардагӣ ҳастай.
хонаи поёншон бо семин блок бардоштага дӯстони азиз қоидавӣ кардагиай. ду тарафи хона маҳкамай, дарвоза задагиай, пеш хона асияш кардагиай. беҳтарина ҷӯши дӯстони азиз ремонтчам қоидавӣ кардагиай. оғули детажа дорад ва дигар маълумоти пурашам мегирем. хонаро ремонтош как надай фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад, ёки алиш бо хонаи дар 5 буда дигахи хона ва ёки ягон квартира ки дар шаҳри Душанбе бошад алишам мекунем гуфтагиай. навес дарахтон мебаранда ва рӯи ҳавлам ҷои мошин, яъне ки ошхонаи дурони берунӣ ҳамаш қоидавӣ кардагиай. хона беҳтарин ремонт ва дӯстони азиз бисёр гап намезанем, хатон чӣ хел дидесен. рақамҳои ҳақиқат дар поёни видео имо ватсап дорад, метавонен дигар маълумота гирем. панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ бардони азиз қарор дар шаҳри Кулоб кадом маҳалла кадом ноҳия деҳаша нагуфтиянд. 6 сотиқ заминай бо фундаментош рехтага як чанд дар хона бо як камаз дигар шебини майда бо санги калон ва дар дурни фундаментош шебинош уже рехтаги ҳаст дӯстони азиз. яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. дар инҷа об сӯдашаста ҳамсои зиндагӣ кардесиян, ҳуҷҷатошам 100%. бо камтар дига арзон мекунем гуфтагиай. мошино таксо тор ҳамҷара миям гуфтагиай. беягон камудиай раҳашо дар қарибиш мактаб мағозам ҳастай. хоҳиш кардагиай беҳуда занг назан, агар кадоме ки харидори аниқ бошад бо арзон ҳам мекунем, муомила ҳам мекунем. рақамошон дар поёни видео метавонем дигар маълумота гирем. шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ дорем бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон доми 7 рӯпарои мактаби 98 кохи нур чашма. як хонага квартира аст дар дуюм ошуна қарор дорад. 49 квадрати метрай, яъне ки метавонед дукоматагам кунеша об сӯдашаста ошхона ҳоҷатхона ҳамаш қоидавиай. яъне ки навастройкаи беҳтарин ремонтам кардагиаст. хай бо бадили хутонам мекунем ремонтча. фурӯхта мешавад бо нархи 192 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад гуфтагиай соҳибаш. кадоми харидори аниқай наличи сумкати муомилаи хубам мекунем гуфтагиай дӯстони азиз. рақамошон дар поёни видео агар кадоме метавонед харидор бошед якум этаж ҳастай, яъне ки як хонага дуюм этажда қарор дорад. 49 квадрати метрай. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурашра айхчон гирем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатиҳо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дар қариби 44 чашма қарор дорад дӯстони азиз. 10 сотиқ замин дар хона кардагиай. хона ремонти миёна дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. об светош ҳастай, бе ягон камудиай ошхона ҳамом ҳоҷатхона ҳастай. ремонтиш миёна, гирдиш маҳкам нестай дӯстони азиз. хай дигар маълумоти пураша мегирем. хона беҳади баъд арзонай, яъне ки тирезаҳои пластикӣ часпондагиа мега соҳибаш. як тага калидорам дорад. хона дарунаш калонай, яъне ки барои як чанд одам зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ бо кадоми харидори аниқай бо кам тарака дига арзонам мекунем. рақамошо дар поёни видео метавонед дигар маълумота гирем. ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшии навбатимо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар поёни бозори Балх, яъне ки 950 метри ровна аями бозори Балх то ҳамин замина қарор ҳастай. ҳамин қарор метр гирдуш маҳкамай, яъне ки дарахт шундаги аст. диҷа ҳамсоё зиндагӣ кардесиян, ҷош ҷои беҳтаринай. гирдуш маҳкамай, яъне ки обсӯдаш бе проблемай. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомон дӯстони азиз. 2 сотиқи ровнай хона, 2 сотиқи ровнай барои хона кардан мешавад. ҳуҷҷатош 100% бе ягон камбуда гуфтагиай. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бо 120 000 сомони савдо ҳам мекунем гуфтагиай. муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео дигар маълумота метавонед гиред. агар шумо ҳамин хел доред замини фурӯшӣ квартира ёки намедонам хона ёки мошин, роя кунед. дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ. духонага квартира аст дар дуюм ошуна қарор дорад. 40 квадрати метрай, обсветош ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавиай. термикс дорад, кондитсионер дорад, мебел, холодильник, стиральная машина, хеле чизо дӯстони азиз, микроволновка ҳамаш қоидавиай. обуш постоянӣ аст. хай бо дигар маълумоти пураша мегирем. бо чизи чораш фурӯхта мешавад гуфтагиай. сош ремонтчам беҳтаринай, бе ягон камудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ бо савдои хубам мешавад гуфтагиай. дукоматагай
рақамошон дар поини видео бардон аст. Агар кадомитон харидани бошад дар райони Фирдавсӣ метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. Марҳамат. даҳам хонаи фурӯшии заминӣ. даҳам хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар ҷамоати Офтобрӯя бардони азиз участкаи нави хонаи нав кардаги дӯстони азиз, яъне ки 10 сотик замин дорад, якта хона кардаги времика ҳастае ки бо семиблок бардошта сохтмонаш нопурра, фақат шикатро дар тирезаш ночаспонда. дар инҷа об светаш ҳастае бе ягон камбудӣ, ҳуҷҷатошам 100% будае. хона коробка бе ремонта фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. хона техпаспорт дорад, гуфтага 100%. кадомитон агар аям территория харидани бошед шаҳри Хуҷанд, яъне ки ҷамоати Офтобрӯя, рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумот чагирен. бардони азиз лайкотро дареғ надоред, лайкотро назанед, чӣ хонае ки дар кои нависен албатта мемонед. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии навбатӣ инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бардони азиз дар Фирдавсӣ, райони Фирдавсӣ дар 7 ахтар қарор дорад, яъне ки 7 ахтарда хай кадоме ки медонам хе чора ду хонага квартира аст. инаш дар 3 ошхона қарор дорад. 40 квадрати метрай, об светаш ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, беҳтарин ремонтам кардага. бардони азиз таъҷилан фурӯхта мешавад, яъне ки ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудия. дигар маълумоти пуррашам мегирем. дӯстони азиз хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё кардаги. агар нарх наботон тоғир гира ҳамаша қадитон метиҳанд, яъне ки агар ки арзон кунед мумкин ки ягон чизоша гиранд. хай бо дигар маълумотшам мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, бо савдои хубам мешавад, беҳтарин ремонтам кардагия. срочна гуфтага беҳуда занг назананд. рақамошо дар поини видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшии навбатӣ мо қарор дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Чоргул. дӯстони азиз, яъне ки аниқтар маълумотош дар Пионерский дом 2 амихел маълумот додагиянд дар пеши химзавод. 4 сотик заминаи дар хона дорад. дӯстони азиз ремонти беҳтаринам кардаги аст. ровна 4 сотика дар хона ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхонаи беруниам дорад, ҳаммом дар беруна ва дар дарунам кардаги гуфтаги соҳибуш ҳуҷҷатош ҳаста. яктага калидор, кухни, ванна дар дуруни хона ҳаста. ҳуҷҷатхона отдельни дар берунам бо кардаги дорем гуфтагия. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. ман намедонам ба чӣ хотири арзона. хай дигар маълумотша хитоб мекунем. бардони азиз дар поини видео ҳастаи рақамошо метавонед дигар маълумотша гирен. агар шумо дошта бошед дӯстони азизам ки хонаҳои арзон дар мо роҳӣ кунед, бардороне ки хона харам беҳад баъд бисорам, мо дар ва ё пешкаш мекунем ва ё сразу мехарам. марҳамат. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшии навбатӣ мо инам дар пойтахт қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар политехникум. бардони азиз якхонага квартира ҳаст, дар дуюм ошхона қарор дорад. 36 квадрати метр. агар хоҳед ки ду тагашам мекунед тақсим карда, об светаш ҳаста, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, канализатсия дорад. техпаспорти хона 100% бе ягон камбудия. канализатсияи шаҳриам гузарондаги аст. ремонтшам беҳтарина. ошхона ҳамаш қоидавия, ремонтшам нағзай. хона ҳамаи шароити зиндагиро дорад гуфтагаи соҳибшон. агар нарх наботон тоғира ҳамаша қатишон метиҳанд. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ, бо савдои хубам мекунем гуфтага беҳуда занг назананд. агар кадомтон дар кор бошад дар ҳамин яка занг занед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. бардони азиз мо бошад навора давом медиҳем. лайкотона дареғ надорен, занед лайкотона. чӣ хонае ки дар кора нависен. агар кадомтон дар хонаи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои WhatsApp роҳӣ кунед. качествои баланд кати мебиям, мо дар видеои оянда реклама мекунем. агар кадомтон надошта бошед WhatsApp, дар имо роҳӣ кунед. мегзарем ба 14 хонаи фурӯшӣ. 14 хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникул дар ноҳияи Дӯстӣ. дӯстони азиз 10 сотик замина 4 дар хона ҳаста. хонаҳо ремонти миёна дорад ва бо як чанд дар дигар хонаҳои навдам фундаментош, рехтагаи проектош ва сохтмонош нопурра ҳастай. дар инҷа об свет бе проблема ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом берунӣ ҳастай. бардони азиз дар ҷамоати бисолагӣ қарор дорад. дӯстони дар шаҳри нав
ҳамин хона 70 та дарахт ҳам шунодага дар дуни заминаш 70 дарахти бодом дорад. яъне ки обши 50 сотиқ замина агар ҳамаша харангуфтага бо маслиҳат мекунем ҳозираша нархш 10 сотиқ да 90 сомон нархша агар ки бо бисёртар харем намиҷа 50 сотиқ обша ҳамира маслиҳат карда мефурӯшем гуфтага рақамошро дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 15ҳам хонаи фурӯшӣ. 15ҳам хонаи фурӯшии навбатӣ ва дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қорғонизоба дар қарибии шаҳлоқ қарор дорад. дӯстони азиз дар қарибии бозор қарибии вокзал камтарак аз шаҳлоқ болотарак аст гуфтага 7 сотиқ замин дар хона кардага хона дар тирезаи пластикӣ астай пластикӣ часпондаган фақат рангу бораш мондага аст. лаби дайрода қарор дорад ҷош ҷои нағз гуфтага ҷои сарқин природаи хубай ремонти нопара дӯстони азиз ошхона ҳоҷатхона ҳамон проекташ ҳастай дигар маълумотша мегирен фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ҳастай бо савдо ҳам мешавад гуфтага соҳибаш ҷош нағз гуфтага обуш бе проблема светчам ҳастай дар дуруни шаҳр дохил мешавад 150 000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат метавонем занг занед дигар маълумотша гирен. ин буд 15 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.